салому алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. Тӯли як моҳ мешавад ки дар шаҳри Душанбе беморонро қабул карда истодаем ва беморон аз тамоми гӯшаи ватан назди мо меоянд, аз Помиру, намедонам Хуҷанду, Кулобу, аз тамоми гӯшаи ватан ва мехостам як ҷанбасти хурде оиди фаъолияти як моҳаи худ дар шаҳри Душанбе барои шумо як навор карда пешниҳод кунам. ва пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, мехоҳам ба самъи шумо расонам дӯстони азиз ки рӯзи сешанбе ва чоршанбе мо фаъолият намекунем бо сабаби Иди Қурбон ва барои оне ки назди мо биёянд, ҳатман бо ёрдамчии мо, ёрдамчии ҳамон клиника ки рақамҳои он касро шумо дар экран мебинед, аввал занг занед, маслиҳат кунед вақти омаданро ва танҳо пас аз маслиҳат метавонед ки назди мо биёед. ва ғайр аз мо, ғайр аз ман, дар ин клиника боз духтури бемориҳои занона низ фаъолият мекунанд. ҳаст ташхисҳои гуногун, тамоми ташхисҳоро метавонед ки дар ин ҷо гузаред. Дар назар дорам тамоми анализҳоро ва инчунин метавонед ки аз ташхиси ултрасадо, ман дар бораи УЗИ нав дар саҳифаи инстаграми худ навор карда будам, метавонед дар омада бинед. гӯем ки таҷҳизоти бениҳоят нав аст ва инчунин метавонед ки асабҳои худро низ табобат кунед дар ҳамон клиникае ки мо фаъолият мекунем. барои ҳамин шумо бояд пеш аз омадан ҳатман бо ёрдамчии мо аввал суҳбат кунед ва танҳо пас аз маслиҳат кардан биёед, ба хотире ки аз роҳи дур омада саргардон нашавед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. якумин масъалае ки мехостам оиди он ба шумо ҳамсуҳбат бошам дӯстони азиз, ин масъалаи харидани доруҳо аст. дар бисёр ҳолатҳо аз сабабе ки беморон ба мо боварии калон доранд, аз мо суол мекунанд ки доктор, шумо кадом дорухонаро тавсия медиҳед, аз куҷо харем ки доруи хуб бошад, ҳамин гуна суолҳо медиҳанд. вале ман дар ягон ҳолат наметавонам ки ягон беморхонаро барои шумо тавсия диҳам, гӯям ки аз ин ҷо харид ин хуб аст, ин дорухона нохуб аст. Не, ин хел намешавад дӯстони азиз. ин ба принсипи кори мо дуруст туғри намегирад, гӯем ҳам мешавад. ва дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона вақте мо ба беморон доруро менависем, баъдан баъзе беморон ба назди мо бармегарданд ва нишон медиҳанд ки доктор, мо ҳамон доруҳои навистаи шуморо дуруст гирифтем ё ин ки не. дар бисёр ҳолатҳо ман аҳамият додам ки мутаассифона ҳамон фурӯшандаҳои дору дар дорухонаҳо доруҳоро иваз карда ба ҷояш дигар доруҳо медиҳанд ва мегӯянд ки доктор, аниқтараш ҳамон бемор, ин дору хубтар аст, ин доруи навистаи духтур на он қадар хуб аст, нархаш гарон аст, ё ин ки намедонам мегӯяд ки ин сифаташ хуб нест, сифати доруҳое ки ман менависам барои шумо ин хубтар аст, яъне иваз мекунам. ва мутаассифона ин кори бениҳоят нохуб аст. барои ҳамин намедонам аз ҳамон фурӯшандаҳо илтимос мекунам ки ба ҳамин кор даст назанам, ба хотире ки вақте мо ба беморон доруро менависем, аввалин коре ки мо мекунем, аввал бо бемор суҳбат мекунем. дар баъзе ҳолатҳо аввал аллергияи он касро мепурсем ки аз баъзе доруҳо аллергия доранд ё ин ки не. ва дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона шумо ба табобати мо халали ҷиддӣ мерасонед. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз беморон низ хоҳиш мекунам дӯстони азиз ки вақте шумо ба ҳамон дорухона меравед, ҳатман ҳамон доруҳое ки навистагӣ ҳастем ҳамонро интихоб кунед. масалан, ман навистам ба бемор доруи Таваник. ҳамин хел дору ҳаст, истеҳсоли давлати Олмон, яъне Германия. сифати бениҳоят хуб дорад ва ин антибиотик аст. мутаассифона ба баъзе беморон ҳамин антибиотикро иваз карда ба лево фалончӣ гӯем дору иваз карда ба бемор медиҳанд. албатта ин доруи олмонӣ аст, сифати хуб дорад, аз ҳамин сабаб нархаш гаронтар аст. ва дорое ки иваз мекунанд албатта ки нархи паст дорад. ҳаст масалан ҳамун лево, намегӯям номи онро, иваз мекунад ба ҳамун дору ва нархаш 5 сомон ё 6 сомон аст, яъне флакони 100 мл 5 сомон 6 сомон. истеҳсоли Хитой, баъзе вақт истеҳсоли Ҳиндустон. шумо як бор худатон тасаввур кунед ки дар давлати истеҳсолшаванда ин дору чӣ қадар нарх дорад ва чӣ дорад дохили он ки дар шояд 1 сомон бошад дар дигар давлат. ба ҳамин хотир аз шумо низ як бори дигар эҳтиромона хоҳиш мекунам, беморони азиз, ки ҳатман ҳамон доруҳое ки навистем ҳамонро интихоб кунед. пеш аз оне ки мо ба шумо доруро менависем, аввал бо шумо суҳбат мекунем, бемории шуморо ташхис мекунем, мегузорем диагнози шуморо ва баъдан менависем. ва он тарафаш гӯем ки дар дасти шумо аст. дуюмин масъалае ки мехостам оиди он бо шумо суҳбат дошта бошам дӯстони азиз, ин масъалаи супоридани ташхисҳо, омадан ба назди мо аст.
дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона беморон ягон чи хӯрда назди мо меоянд ва барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ягон чи нохӯрда биёед, яъне шиками гурусна. дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона аз раҳи дур меоед шумо ва саргардон мешавед, ба хотире ки баъзе ташхисҳоро масалан сухоридан дар кор дар баъзе ҳолатҳо ва вақте шумо сер ҳастед мо имконияти гирифтани ҳамон ташхисҳоро ҳамон анализҳоро надорем ва шумо саргардон мешавед, пагоҳ меоед ва ҷавобаш гӯем ки бегоҳ тайёр мешавад, боз пагоҳи дигар боз меоед. Ин 3 рӯз шумо рафта меоед. ба ҳамин хотир барои оне ки ин кор нашавад ҳатман гурусна биёед дӯстони азиз. сеюм масъала дӯстони азиз не ҳатман бо худ овардани ҳуҷҷатҳо аст, ҳамон ташхисҳо, намедонам ҳамон гӯем ки рецептҳо, ҳамон доруҳое ки шумо пеш истифода бурдаги ҳастед, ҳамон ташхисҳое ки шумо аллакай гузаштаги ҳастед. ҳатман вақте назди мо меоед, чи назди ман бошад, чи назди духтури занона бошад, чи назди духтури асабшинос бошад, ҳатман тамоми ҳамон ҳуҷҷатҳоро гирифта биёед дӯстони азиз. ин барои мо бениҳоят муҳим аст. дар баъзе ҳолатҳо мо шуморо саргардон карда ягон ҷо равон намекунем ки рафта ҳамин ташхисро аз сари нав гузароед. агар бошад шарт нест дар бисёр ҳолатҳо боз такроран гузаштани ҳамон ташхис. чорумин масъалаи бениҳоят муҳим дӯстони азиз, ин аз тарафи шумо, яъне ки беморон дуруст табобат нагирифтан ва пурра табобат нагирифтан аст. баъзе бемороне ҳастанд ки солҳои тӯлонӣ азоб мекашанд. ҳамин ҳолатҳо аллакай шиданд ва 6 сол 7 сол шуд масалан азоб мекашад ва мо он касро тавонистем ки дар намедонам 20 рӯз 25 рӯз ҳолати он касро хуб кунем ва вақте он касро мо мегӯем ки доруҳои шумо бояд 2 моҳи дигар давом дода шаванд, масалан 2 моҳи дигар масалан шумо ҳамин доруҳоро бояд истеъмол кунед вақташ қатӣ. вале онҳо вақте сиҳат мешаванд мутаассифона фаромӯш мекунанд, пас аз 10 рӯз 15 рӯз дигар ҳамон доруҳоро мепартоянд ва истифода намекунанд. дар ин ҳолат албатта ки ҳамон беморӣ боз рецидив мешавад, боз пайдо мешавад ва беморро ғам медиҳад ва дар ин ҳолат албатта ки 100% айби гӯем ҳамон бемор аст. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дӯстони азиз ки вақте мо доруро навистем, новаста аз оне ки шумо сиҳат шудед, шумо бояд доруро дуруст ва пурра давом диҳед ва табобати худро пурра гиред. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр дӯстони азиз.